Are rучку kada? Şuram. Çiba. Valla nam kondoda valla nam. Oo, baram khaba chi suzonda? Tatuşu. сӯзондани рухсораи кӯдакон дар кӯдакистони Орёни Кӯлоб ноябри соли гузашта моҷарои калоне барангехт. ҳоло додситон мегӯяд ки таҳқиқи парвандаи озори кӯдакон анҷом ёфтааст. додситон номи мураббиеро ки ба кӯдакозорӣ муттаҳам мешавад набурд, вале гуфт ӯ ба иҷро накардани уҳдадорӣ оид ба тарбияи ноболиғ муттаҳам мешавад. қарори ниҳоӣ судам мегирем баъд бо чораи пешниҳоде ки муфаттиш теза шакли тафтиша ба анҷом расонд пешниҳод равон омода кард равон кард назари тарафи муттаҳам ба қонуншиканӣ маълум нест. мақомот мегӯянд ташхиси тиббӣ собит кард ки рухсораи ду кӯдак сӯхтааст. дар аввал роҳбарияти кӯдакистони Орёни Кӯлоб мегуфтанд ки кӯдакон афтодаанд ва рухсораашон дар бухорӣ сӯхтааст. бадрафтории мураббиён дар кӯдакистонҳои Тоҷикистон аҳёнан дида шудааст. соли 2018 модаре дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров шикоят кард ки кӯдаки 6 солаашро мураббӣ барои хабаркашӣ аз шароити бадибохша латокӯб кардааст. баъди ин кӯдакистонро бастанд.